салом алайкум бародаро ва подписчикои канали Play TG. Чӣ хеле ки хитон бародаро дидестен, мо имрӯз мехоҳем ки бозии PUBG Mobile дар телефон бозӣ кунем. Яке аз бозиҳои беҳтарина, ҳама аира бозӣ мекунад ва мо акрост дига буқа бозингари сахт нестам. Одамое ки хоҳиш дорен қатъи мо бозӣ кунем ва дар видеои оянда шуморо хитона бинен дар ҳамин бозӣ, метавонед дар ин аккаунти ман нависаги аккаунт ма амун лагинаш ҳамида роӣ кунед дружба, ё ки дар таи комментария дар ҳамин видео метавонед нависа, ё ки мо Instagram аккаунт дорем, дар описания ссилкаша мемонем, дар ҳамунҷо ҳам метавонед шумо директа номтона нависем ва мо шуморо дабайт мекунем ва дар видеои оянда ҳамакаса бо бозӣ мекунем. ва ҳамин паходу бозӣ кардам ки ҳамин як бародари тоҷика дидам, амро дар друзия дабавит кардам, камтар соз бозӣ мекунем. оз қатъи ҳамун имрӯз бозӣ мекунем, шумо тамошо мекунед ва ҳамакаса хай тамошо мекунем, шӯхи қатъи бозиро сар мекунем. анака рости гапа ки мо бозингари сахт нестем даи чиз даи бозиу, хай кӯшиш мекунем ҳамчанд қай метонем. ози ҳамакаса тамошо мекунем. ягон падарка намонда тои сармушаки сағиро ҳамаи падаркора мечинам. мо ҳамира рости гап нафаҳмидем, садикора хеле ки мемонам. хеле мекунам садикора нафаҳмидем рости гап да. салют кафониш ҳам тақдим бидем. Шайнаи брат. Я бор бачи бизанам. Намиам тоҷика, бародар тоҷика. На бо тоҷики хича задеста. Хароз мо тамошо мекунем, ҳамакаса. Профессионал нестем, хай тамошо мекунем, подписатся мекунем, лайка меҷиқем, бо видеои ояндада бо қатъи дигар бародаро бисёр каса мешем. Бисёр каса бо чӣ мекунем? Бозӣ мекунем. И бародар ай сабаби чота микрофони ма вайрона, микрофони и вайрона, фанимаю гуфти урсо. овози мара намефаҳмад, ман овозира намефаҳмам. Хай ака мақсад бо телефони шумо мумкин бо созтар боша, шумо қатъи бо чахчах мекунем, бо ханда қатъи мешавад да. ака сабабе ки бародар баиш микрофонуш кор намекунад ё аймай намедонам. ака айма знаки микрофон хитомина десен рафтесте. ай бародар нест чота овоз. хай я ҷои намедонам тумани дафъ омадестем. ози хай мебинем чӣ мешава. ози куҷода мефромада бошем. акма следовать за ами одам далер релат кадестам, номуш далер буде. тези баъд парашютовӣ кардем ман ба фикрам. я ҷои безебай кун боша ягон арӯжа. хай ози меёвем клик мекунем, сразу хона медроем, мечинем. Так, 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 так. Ҳама тинч. И дар кор нест. Мебураем остак ай хона. Ном туалетча, чӣ ном хоначаи майда канам да. Инаи тирай ба фикрам. Анаи дам. Фақат чизои зурай. Хай пистолет. шамшери ҷеки чан ана гирифтем. хай ики ҷо шуди ба айда мебурам ки мара мезанам по-любому беи. улам хурд охири дрома чӣ ёҳи чизи ма бо лазер небидайку ништяку туалет дрома чӣ болади ви куҷодаи сағира аз беон на трао барабо ту мара мезани сағира куштурда.
то ман мерам ки оз ҳамара мечинам. Тестарш пет кунам. Блай ма чӣ қатъиялиш кардам? инҷа пистолета уже гирифтам. Бля, то кнопка намечкам. Куҷо овоз тир буд? Гум шидам. Вы где, ребята? Хафаам, брат рафтест. ба ҷои ҳами автомат наишам бигирам. Шудашти тирак ду. Чӣ автомата? Онағар кучойда ҳаст. Одама кушт уже. Шура, шо. Уже либосоша чинд. То ма мерам ки чӣ надора. Бегане тири анайра. О, вот это другое дело. Куҷо мерем? Тага куҷода тага? 0 каса задам. Кун 0 кас. Ягон каса назадам, ҳамаша ҳамин брат зад. Хай ки бомада камтар. Бо гап мезанам, запис рафтеса камтар қине. Неудобнее камтар мақсад. Мошинчара бигирем, брайк ҷой задестем. Биқиҷемаш. Бля. Чизора намебинам. Намиш безеб да, мақсад намебинам нами ҷои тирора. Яке даст мераст. Кучуда неса ғера овози. Пушти ягон дарахт да ба ҷошаем. Брат худаш мечина. Мо тамошо мекунем. Шканеску. Худмонро профессионал бигирем. Куҷоши? Угодай. Мере қафоем. Бля. Мисер хали чизакай намебини. Чиндаш брат, чиндаш. Мо намирам ада биват кунам. Ҷа биё. Дар кор нест, нагонш чӣ. Савера. Як ҷӯр задашта, тирош омадашта рикаше. Унайра о бара унаша. Чанд кас будан? Брат. Инҷа мошинча. Инҷа чие бо? Автоматча тиро. Ман намедонам кадоми автомат шудурай. Биё ту бишин вадитка. Куҷодаита? Ана. Ман инҷа чӣ мешавам? Наводчик.
А он как лишний путь откат, тириш мегирам. Да, до десять кум у нас сюда. А он как сумасшедший. Рафте. Ин автомат малазе дурале ки агон каза накушта. Бла. Нахуй агон каза зада натонем. Инҷо самолета чи амра 3 та самолета машаалла. Бу кадом бозингара рӯй кунанда чизоша. Аккаунт меган, логин меган, чӣ меган? Амра рӯй кунем. Бо амакаса буз мекунем, зудтар мешавад. Мурам қатитон профессионал мешем яке. PUBG Mobile Gamer мешем мурам. Ой, тарям доштаем. Да, ҷои безеб даем тумана чи. Як каса накушта, ҳамаи рости гап. Ҷои туман медаем, туман. Ҳамин лазерни пиксели дурайда. Шинг мезанад яки нигаиш канест кун. Ягон кас нест. Шау бара. Даи туман баъд чӣ ха мебини одам? Кул лазерни пиксели ма. Ҳеч чиза намебини. Ой ҷа мошинча дига мефуроем. Чӣ баки? Фуромадем? Иш бо бензиниш мумкин бисёра. Иш бо турбонадур дошта кунук мегузда. Пун мора насунам. Бурам чӣ риска мегардам. Ҳола тумана ҳеч чира намебинӣ. Я ҷои тумани дабр омадаем кун. Фақато бозира зур қидмат кардагиам. Мезанам туман мебинӣ ягон снайперист мечинамонад. ин ҷои хонавода омадаем, чита омадаем. Инҷа чизе ҳаст. Эва. Ними ҷому назад пикат. Ҷои тумани. Брат жда дора кай ҷонуш пур мешавад читали. Игре храфт кун. Бара. Ҳамин дастам случайно ҷиқида мешавад онҷа. Рафти. Уйха эҷа. Ана эҷа мошинчаи УАЗики зурай. Анами УАЗик дам бишини ништяга. Даи тумани чия намебини онаша. Ма да рӯзӣ наметавонам қабулш карда бои ма да туман ғалтида. Безе пу. О. Амус сарлашкаро амҷан чи? Тирпарониши. Мечинем шон. Ҳой алкашо ки бидан гирей. Алкашора брайдим шон. Фашисто бидан чи бидан? Бра раҳ хати рафтестиам. Бичинем шон. Как будто мегӯям ягон бозингари зур бошад. Лак ҷуштам сағиро.
мошиншон тези баъд буд чӣ дига гумшон кардем. Сағиро ягон ҷой бетуман нестай була? тир борина пеш мо гузаштан мундиқчо дидем шо била 28 кас дига монда нахоҳмо чемпион бишем. Яке чемпион бишем ништяга каналда подписатсия кунем бародаро. Бо видео тез бурояда мақсад пеҷода бошанд пеҷода била ҷудаин бачакои азиз видде ребята видде пеҷодаин бачо буфуратон кем хеле видео бисёртар шава лайка биҷиқем подписатсия кунед комментарияда нависен нахеранг мо дуруни овқати бирем мора биёвенами о ана биромадем хайрат ай туман пуман биромад била боз уҷа мерем бо тумана ҷои безебай кун овози неҷа чия овози чие нами парашютҷан ти где враг ти где 25 кас дига блак ҷуда боша ягон профессионал набоша 25 кас дига зинда элиф life элиф ҷуда бошем бачакои азиз ви где ба сартон омадестем уместем ба сартона тайёр шавем сағро инҷа била ҳеҷ ка нест шо кунем била инҷа дурини об бирем брума мурам бирем туалет мерава бо чӣ пеш мошин бирем ки он кас набия бичинамон бо чӣ гуфтаин бачакои азиз киҷодаан сағиро киҷо шиди брат дурини мошинда чӣ ти где бала 22 кас монд кун амо зиндаем бачак ҷудаи я сигналш бизанам мошина мегирезим мошинчаи ништягая ҳар ҷо қатна мерава киҷо шидӣ навбати ма расид ки ма ҳай кунам зона ушро бирам тарафи зона наравндам изда одамо бисёран яки ин дарахтчои майда да назар била ин сағира ҷои безеба яке мебурая пеша киҷуда бошам била як кашо камаз деҷа
трактора бин. Зона майда акшт ништия. Позиция гирифтан дар пия снайперча мебин. Бля, машинози заправка кадан дар кунем. Агон машин дига. Anam çok kayf ayraftan yani go. Ho. Ты забрать маме чином башка. Ну она. Чизой снайпери душку. Чизой снайпери дабдам. Ана хати уже ништяга задам шавада мақсад. Ин чизи снайпери хати уже осонтар айда задам. 19 кас дига монда билан 19 касам. Хела ай уна шава барам. Дара профессионал ай. 19 каса. Брата мумкини саукинем. Да 10 каса задаге уже. Ма ягон каса назадам бе уна шава барам. Барам мегум бародаро подписаться кине, ма бузкину қачмо ёд бигирим бозира. Мақсад бозира на я ҳафта шицкачат кинишада мақсад. Ози ҳами чизи мо тамом мешава. Бес. Тага бес, тага. Бля ма оли снайпера. Уже задаге. Агон хуроквори аст. Заданышку чашмыш кардим чи. Куҷода айта? Бля, марам задам, бля, хайна бародаро хутон диден ҳаракат кардем қатъиян брат ҷа профессионало будан. Хай шуморам мехом ки шуморам будурен қатъимо бузкинен. Ина аккаунти мара диден, ай аккаунти ина бародарам диден метонен чи рӯй кинен оповещения меган чи меганам хай рӯй кинен. Мо қабул мекунем, ама каса бозӣ мекунем. Канали мо да подписаться кинен, як мо профессионал нестем, бо видеои нава ждат кинен. Хай бародаро.